қарор ва низомномаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи коркорӣ ва бехатарӣ дар саноат санҷиши ҳодисаҳои нохуш дар иншоотҳои сохтмонӣ бунёдшавандаи нерӯҳои барқи обии Роғун аз ҷониби ҳамин хадамоте ки ман бонбар кардам гузаронда мешавад. Вале бо назардошти баррасии ин масъалаҳо дар сатҳи ҳукумати ҷумҳурӣ, дар коллегияи прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин тибқи ҳамкориву ҳамоҳангӣ байни хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва хадамоти назорати давлатӣ бехатари корҳо дар саноат ва кӯҳкории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо оиди ҳодисаҳои нохуш мунтазам ҳамкорӣ дорем, маълумотҳоро бо ҳамдигар мубодила мекунем ва тибқи маълумотҳои расмие ки онҳо дар нишасти матбуотии худашон ҳам гуфта буданд ва инчунин ба мо маълумоти расмӣ пешниҳод карданд, дар давоми соли 2017 то 29 июни соли 2017 аст 21 ҳодисаи нохушии истеҳсолӣ расман ба қайд гирифта шудааст ки аз онҳо як ҳодисаи нохушӣ ба фавти корманд расонида, 4 ҳодисаи нохушӣ вазнин ва 16 ҳодисаи нохушӣ сабук дар 10 субъекти хоҷагидоре ки дар иншоотҳои сохтмонии бунёдшавандаи нерӯҳои барқи обии Роғун фаъолият доранд рух додааст. таҳлил ҳар як ҳодисаи нохуш аз ҷониби корфармо ҳатман мавриди тафтиш қарор дода мешавад, санади дахлдор тартиб дода мешавад ва ҳодисаҳои нохушӣ ки ба марг расонида ё ки оқибатҳои вазин ба 2 ва зиёда оварда расониданд, ҳатман ба маҳкумати ҳифзи ҳуқуқ барои чораҷӯӣ, тафтиш ва ҳалли масъалаи оғоз ё рад кардани парвандаи ҷиноятӣ ирсол карда мешавад. Лекин ҳам хадамоти мо, ҳам хадамоти назорати бехатарии корҳо дар саноат ва кӯҳкорӣ мақсади асосӣ тафтиши ҳодисаҳои нохуш ва муайян намудани андозаи ҷубронпулиҳои кӯмакпулиҳои яквақтаву доимӣ мебошад ки ба аҳли оилаи зарардидагон бояд расонида шавад, чунки ин кафолатҳои конститутсионӣ аст, кафолатҳои дар кодекси меҳнат пешбинӣ шудааст.